салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Тоҷикистон ният дорад дар баробари Русия ва Қазоқистон сафарбарсозии муҳоҷирони меҳнатиро ба кишвари Туркия роҳандозӣ намояд. Нурулло Муҳаммадзода, муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон мегӯяд, бо оғози мавсими нави сайёҳӣ дар назар аст, ки ҳудуди 500 муҳоҷири тоҷик ба меҳмонхонаҳои Туркия ба кор сафар баргарданд. ҷалби тоҷикистониён ба кор дар меҳмонхонаҳои Туркия ба тариқи агентии ба кор таъминкунӣ дар хориҷи вазорати меҳнати муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ сурат мегирад. интизор меравад, ки ин иқдом аз моҳи апрели соли равон оғоз гардад. бояд довталабон донандаи кадом забон бошанду синашон аз чандсола боло набошад. донистани забони русӣ ҳатмӣ бибошад, зеро дар меҳмонхонаҳои Туркия аслан ба сайёҳон аз Русия хизматрасонӣ хоҳад шуд. инчунин доштани касби бахши хизматрасонӣ ва инчунин коргарон бо қаду баст ва сину солашон набояд аз 40 боло бошанд. ёдрас мекунем, ки дар соли 2022 дар Русия маоши миёна 56 000 рубли, яъне 8248 сомонӣ ва дар Туркия бошад маош $1000 мебошад, яъне бо сомонӣ 11300 сомонӣ мебошад. мақомоти меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон бо ширкатҳои сайёҳии Туркия барои ҷалби дастаҷамъии муҳоҷирони меҳнатӣ созиш карданд. ба фикри шумо ба кадоме аз ин кишварҳо, яъне Русия ва Туркия сафар кардан қулайтар аст? фикрҳои худро дар комментария нависед. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр рӯзони азиз.